من نبی فریزمان نمازعلیویچ соли таваллудам 1994 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе маҳаллаи Қазакхон. соли 2012 мулло Раҳмат моро ба фиреб найранг моро ҳизби Наҳдати Исломда аъзо карданд ва дар ин нотиҷаҳо бисёри ҷавонон кушта шуданд, бисёри ҷавононро фиреб карданд ба мақсаде ки пул метиҳем метиҳем гуфта фиреб карданд. агар он ки Муҳиддин Кабирӣ агар ки мусулмон мешид, агар ки мардак мешид, ин номуси мардакиш мегирифт, дар ҷинозаи модари худаш иштирок мекард, дар ҷинозаи ки беҳтарин чиз дар рӯи дунё баъд аз пайғамбар, баъд аз фулон модар аст. ва мо дар ин ҷо ҳозир дорем, инҷо бояд бандиса мешид, бандисаи инфексионӣ. инҷоро Муҳиддин Кабирӣ забт карда гирифт. агар инҷо бандиса мешид, мумкин ки бисёри беморҳо шифо меёфт, мумкин ки бисёри беморӣ ки айни ҳоли ин бемории коронавирус ки рафта истодааст, мақсад бисёри одамҳо бо шифо меёфт. не ки ин ҳаромӣ гирифт, яби маҳкамаш кард, мефурӯхт, мерафт, бо пулами худ мерафт, фикри дига одамҳоро намекард. ина ҳизбиҳое ки бисёраш ки фиреб найранг ҳамин одамро ғалат диданд, нони хӯрдан надоранд. ина дар куҷо ина дағдаға мекунад ки ҷо гап мезанад ай давлатҳои хориҷа ку биё ёрдам кунад, ясн ёрдам кунад, ин дору бихар ё чӣ бихар ба ин касалӣ.